تیم ملی کشور تحت رهبری سرمربی عثمان توشف با بازی‌های انتظار آمادگی می‌گیرد. فوتبالبازان یکاچین کشور بعد از انجام چمپیونات تاجیکستان در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه تمرین‌های خویش را شروع کردند. санаи 9 ноябр мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол бар муқобили якачини малайзия бозии рафиқона анҷом хоҳад дод. бо мақсади омодагӣ гирифтан ба ин ва дигар вохӯриҳои муҳиме дар пеш истода сармураббии мунтахаби кишвар усмон тошев ба ҳайат 23 бозингарро бо шумули 7 легионер даъват намуд ва аввалин тамринҳои дастаҷамъиро баргузор намуд. ёдовар мешавем ки ба ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба футбол барои иштирок дар бозии дӯстона ва рақобатҳои даври навбатии интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 7 легионер аз ҷумла ҳимоятгари дастаи нефти химики Россия Фарҳод Восиев, нимҳимоятгари Бухорои Ӯзбекистон Фатулло Фатуллоев, ҳимоятгари ПС-тираи Индонезия Хуршед Бекназаров, нимҳимоятгари Локомотив Пловдив Булғористон Парвизҷон Умарбоев, ҳамчунин Нуриддин Давронов, Амирбек Ҷурабоев ва Ҷаҳонгир Эргашев низ ба ҳайат шомил шуданд. баъд аз як рӯзи тамрин якачини кишвар ба шаҳри Куала-Лумпур сафар хоҳад кард. қабл аз рақобат дар даври навбатии бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 як дидори рафиқона низ муҳим буд. ба ҳамин хотир Федератсияи футболи Тоҷикистон ва сармураббии даста Усмон Тошев дар пеши худ нақша гузоштанд то як дидори рафиқона бо тими миллии Малайзия анҷом бидиҳанд ки он барои бозам беҳтару хубтар омодагӣ гирифтани футболбозони кишвар мусоидати фаъол хоҳад кард. баъд аз бозии рафиқона бо тими миллии Малайзия мунтахаби Тоҷикистон санаи 14 ноябр дар доираи рақобатҳои даври панҷуми бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 бо тими миллии Мянма рақобат хоҳад кард. баъд аз рақобат бо тими миллии Мянмар шогирдони Усмон Тошев ба шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон сафар намуда рӯзи 19 ноябр бо якачини ин кишвар низ дар доираи рақобатҳои даври шашуми бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 вохӯрӣ анҷом хоҳад дод. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон барои иштирок дар бозиҳои дар пешистода чунин аст: Рустам Ятимов Истиқлол, Шоҳрух Қирғизбоев Локомотив Помир ва Фатулло Бобоев Регарта Даст, муҳофизатгарон Хуршед Бекназаров ПС-тираи Индонезия, Фарҳод Восиев Нефтхимики Россия, Аҳтам Назаров Искандар Ҷалилов Табрези Давлатмир ҳама аз Истиқлол, Давронҷон Эргашев Манучер Сафаров аз клуби Хуҷанд, нимуҳофизатгарон Парвизҷон Умарбоев Локомотив Пловдиви Булғористон, Нуриддин Давронов Умони Умон, Амирбек Ҷурабоев Навбаҳори Ӯзбекистон, Фатулло Фатуллоев Бухорои Ӯзбекистон, Алишер Ҷалилов Эҳсони Паншанбе, Муҳаммадҷон Раҳимов Комрон Турсинов ҳама аз Истиқлол, Кароматулло Саидов бошад Куктош, ҳамлагарон Ҷаҳонгир Эргашев Сайф Спортинг Бангладеш, Шериддин Бобоев Шаҳрон Самиев ҳарду аз Истиқлол ва Манучер Ҷалилов. Мы хотим еще раз посмотреть ребят, чтобы был еще и игровой тонус, потому что двое ребят вот новых добавляется, ну то есть не новых, давно их не было, вот Фатулло добавляется, Фарход Восиев добавляется, и это очень нас радует, всю команду радует, что с приходом этих игроков наша команда, то есть будет играть еще лучше, еще усиленней будет играть. Ну вот эта малайзийская игра, нам как бы, чтобы мы были в игровом тонусе, посмотрим в этих же условиях, как бы погодных условиях хотим сыграть, так же как и в Мьянме. 9 числа мы сыграем, останемся там тренироваться, потом 14 числа у нас официальная игра, календарная игра, то есть в отборочном цикле.